ҳаракат кардем ки ҳам одам безарар шавад, дуюмаш ҳам одам фоидаш расад. Далер Қосимов мудири озмоишгоҳи инноватсионии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мебошад. ӯ аз рӯи ихтисос муҳандис аст. Ба гуфтаи вай дар донишгоҳ муаммое ба миён омадааст ки дар шароити пандемия чӣ тавр худро эҳтиёт кардан мумкин. Масалан, барои безараркунии дафтару қалам, мактубу ҳуҷҷатҳо чӣ бояд кард? Барои ҳалли ин мушкилот бори аввал иштирокчиёни барномаи пешсави озмоишгоҳи инноватсионӣ таҷҳизоти безараркунандаи маводи канцелериро ихтироъ намуданд. дар донишгоҳ бисёр ҳуҷҷатҳои расмӣ ва ғайрирасмӣ рафта омад карда мешавад ки ҳамчунин як ба саломатии омӯзгорон ва ҳамчунин коргарони донишгоҳ хатар мерасонад. Бинобар ҳамин мо як ғалатдоне ки як сохтем ки дар он ҷо махсус длина-волни мегӯянд ҳисоб карда шуд ки ӯ ба зиёда аз 254 нанометр иборат аст ки ба саломатии одамон зарар намерасонад, лекин ба вирусу бактериё як онҳоро нобуд мекунад. Бинобар ҳамин вақте ки кормандони донишгоҳ истифода мебаранд аз ҳамин ҷуздон, онҳо ҳамчунин ба хатар худашонро намерасонанд, лекин он ҳуҷҷатҳое ки дар даруни ин ҷойгир шудааст онро безарар мекунад. Таҷҳизот аз лампаи безараркунандаи ультрафиолетӣ, шамолдеҳ вентилятор, дастгоҳи ҳавотозакунӣ, тугмаи пахшкунанда ва қутии ҷевонмонанд иборат аст. Пахши мавҷи ин таҷҳизот 254 нанометр буда ба саломатии инсон хатар надорад. Дастгоҳ дар муддати 15 рӯз сохта шуда 2000 сомонӣ сарф шудааст. аз 33 ячейка мегӯяд иборат аст ки махсус коғазҳои формати А4 ҷойгир шуда онҳо безарар мегардонанд ва бинобар ҳамин аз ин ғаладон аз 3 ҳуҷра гуфта мешавад сохта шудааст ва ҳамчунин як ҳуҷраи чоруме дорад ки ба ғайр аз ҳуҷҷатҳои расмӣ ва ғайрирасмӣ ҳамчунин формати А4 коғаз чизҳои дигар ва ҳамчунин чизҳои илова ба ҳамин ҷуздон илова карда мешавад. таҷҳизоти безараргардонии маводи канцелерӣ дар ду намуд сохта шудааст. ихтироъкорон пешниҳод карданд ки таҷҳизоти калон ба маблағи 600 сомонӣ ва таҷҳизоти хурд бошад ба маблағи 300 сомонӣ ба фурӯш низ гузошта шавад. ки ин таҷҳизоти мо кор мекунанд, мо ба дуруни 10 намуд ашёи коғозу маводи канцелер монда ба муддати 1-2 рӯз хомӯш нанамудем ва дидем ки сифати он, ранги он ва гӯем ки хусусиятҳои он тамоман дигар нашудааст. Вақт мо ҳатто ба ин дастнавис мондем, печату муҳре ки аз дигар ташкилотҳо ба донишгоҳ мо мебияд, ҳатто онро монда тест намудем ки ин ҳам бетағйир чӣ хеле ки буд ҳамин хел истодааст. дар варианти якум ин ба таври сода сарсохтагӣ, дар варианти дуюм аз рӯи эҳтиёт мо ҳатто чиҳои ҳавокашӣ, қубурҳои махсус роҳи ҳавокашӣ мондем ки то ки пеш аз хомӯш кардан ҳатто ҳавои онро тоза кунад, ба ногоҳ ягон нурои изофагӣ монад ё ки ҳавои сӯзондагӣ бошад ба организми инсон зарар нарасонад. дастгоҳ аз ҷониби раёсати донишгоҳ маблағгузорӣ карда шудааст. Бояд қайд кард ки ин дуюмин таҷҳизот аст ки озмоишгоҳи инноватсионии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ихтироъ мекунад. Аввалин таҷҳизот санитайзер ном дошт ва дастро безарар менамуд. Дастгоҳи дуюм вазифаи безараргардонии маводҳои канцелерӣ аз ҳар гуна вирусу бактерияҳоро иҷро мекунад. ихтироъкорони озмоишгоҳ нақша доранд ки таҷҳизоти навбатиро пурратар, яъне васеътар ва боз ҳам қулайтар омода созанд. Инчунин боз як таҷҳизоти безараргардонии навро сохта ба истифода доданиянд. гузориши Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.